мактаби маълумоти касбӣ ва давомдори донишгоҳи осиёи марказӣ шурӯъ аз соли 2017 барои толибилмони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ барномаи комёбии академиро роҳандозӣ намудааст. дар ин барнома хонандагон ба омӯзиши забони англисӣ, компютер ва математика ҷалб гардида дар давоми фаъолият нозукиҳои ин фанҳоро дар муддати кӯтоҳ аз худ мекунанд. ба барнома хонандагон аз синфи 7 то 11 шомил гардида ҳамарӯза 3 соатӣ ба омӯзиши ин фанҳо машғул мешаванд. аз ҷараёни дарсҳо маълум гардид ки омӯзгорон тамоми маҳорати хешро барои мукаммал гардонидани дониши толибилмон равона мекунанд. Think about we must paraphrase our opinion. First, замира сирӣ ва байналмилалӣ омода кардааст. барномаи комёбӣ дар таҳсил хонандагонро барои тайёр намудан ба донишгоҳҳои олӣ мусоидат менамояд. ин барнома аз рӯи 3 фан дарсҳоро баромондааст: фанҳои математика, забони англисӣ ва компютер. фарқияти ин барнома аз дигар барномаҳо дар он аст, ки барнома кор карда истодам ва имсол бо толибилмони синфҳои боло барномаи FCE, яъне нахустин шаҳодатномаи забони англисӣ дарс медиҳам. ин барнома аз рӯи нақшаи донишгоҳи Кембриҷ таҳия шудааст ва ҳадафи асосии он тайёр намудани толибилмон ба донишгоҳҳои байналмилалӣ мебошад. дар барномаи комёбии академӣ хонандагон аз омӯзиши забони англисӣ барои коргузории илмӣ, забони русӣ гуфтугӯyӣ, барномаи маълумоти касбӣ техникӣ, барномаи байналмилалӣ кор бо компютерро аз худ намуда барои дохилшавӣ ба донишгоҳҳои байналмилалӣ таҳкурсии худро мустаҳкам мекунанд. давлатбегим таваккалова, хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 5 ба номи Шониёз Метаршоеви шаҳри Хоруғ давоми чанд сол боз дар ин мактаб таҳсили иловагӣ намуда арз дошт, ки ҳангоми шомили омӯзиши барномаҳои ин мактаб зиёд чизҳоро аз худ мекунад. дар баробари таҳсил дар мактаб, ман дар мактаби маълумоти касбии давомдор донишгоҳи осиёи марказӣ таҳсил менамоям. ман шахсан аз ин барнома истифода бурда дар олимпиадаҳои сатҳи шаҳрӣ ва вилоятӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гаштаам. миннатдории худро сараввал ба маъмурияти донишгоҳи осиёи марказӣ ва баъдан ба муаллимон мерасонам, ки ба мо дониш меомӯзонанд. натиҷаи ин барнома хеле хуб аст ва дар оянда мехоҳам аз ин дониш истифода бурда ба донишгоҳҳои байналмилалӣ дохил шавам. омӯзгорони мактаб ҳамарӯза дарсҳои шавқоварро барои хонандагон роҳандозӣ мекунанд, то ки онҳо бо шавқи беандоза ҳар як дарси омӯзгорро интизорӣ мекашанд ва барои ёд додани ҳар як барнома барои толибилмон аз усулҳои нави муосир истифода баранд. Ангубин Қирғизбекова, хонандаи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ба номи Давлаталӣ Шабдолов, барои омӯзгорон ҷиҳати омӯзиши барномаи комёбии академӣ изҳори сипос баён намуданд. Те 4 сол аст ки ман дар ин ҷо таҳсил менамоям. дар ин ҷо мо аз худ забони англисӣ, технологияи информатсионӣ ва математикаро мекунем. дарсҳои мо бисёр шавқовар мегузаранд. ҳар як хонанда худро озод ҳис менамояд ва мо хонандагон миннатдории худро ба маъмурияти ин мактаб ва ба омӯзгорон мерасонем, ки барои мо чунин шароитро фароҳам оварданд. дар баробари омӯзиши барномаи комёбии академӣ ҳамзамон барои хонандагон арифметикаи зеҳнӣ дарс дода мешавад. ин барнома 3 зинаро дар бар мегирад, ки дар онҳо аз усулҳои муосири педагогика васеъ истифода бурда мешавад. давоми чанд соли фаъолияти ин барнома зиёда аз 500 нафар довталабон аз омӯзиши математикаи зеҳнӣ бархурдор гардида ҳатто дар олимпиадаҳои байналмилалӣ сазовори ҷой намоён гардиданд. мактаби маълумоти касбӣ ва давомдори донишгоҳи осиёи марказӣ минбаъд низ баҳри боз ҳам беҳтар намудани савияи дониши толибилмон аз барномаҳои ҷадид истифода бурда